Уникальная формула таблеток Пардифен действует комплексно при головной боли, боли в суставах, воспалении и простуде. Пардифен. Не дай боли ни одного шанса. Бидаста нест ва шояд ба ҳайси мудири фанни дар имкон буд дар пойгои чемпионӣ имсол талош кунад. Хуб биёед ба айти дастаи равшан таваҷҷӯҳ мекунем. Дар бозии имрӯза Евгений Гритсенко дарвозабон таҳти рақами 5, 27 Шаҳриёри Иноятулло, рақами 19 Айдан Окран, рақами 31 Масрур Қиёмиддинов ки душвор буд расидан то ба шаҳри Кулоб, аммо ҳама дастаҳо ман фикр мекунам дар як ҳолат қарор дорад. баъди равандбоз барои солҳои оянда имконият фароҳам ояд мо хубтар бозӣ кунем. ҳол ҳамлаи дастаи равшан аз канори майдон Ҷозеф Акомади ва пас бо пушти пой бисёр оли аз ҷониби бозингари рақами 63 дастаи равшан. ҳоло партоби бахтовари Ҷамшед ба ҷаримагоҳ ва имконияти бисёр хуб барои футболбозони равшан. аммо ҳаракат дар лигаи олӣ ҳоло дар ҳайати асосӣ ҳунарнамоӣ карда истодааст. идомаи ҳамлаи дастаи равшан Акомади фурсат барои ӯ ва аммо партоб каме баландтар. партоби баланди Бахтиёр Азимов. фурсат барои бозигарони тими Артиш ва бубинед ки чӣ гуна амал кард дар назди дарвозаи равшан. меҳмонон наздик вазиятро рафт кард. ҳоло як фурсати дигар ва гол. Холмурод Назаров тӯбро бо сар ба даруни дарвозаи Артиш равон кард. Ҷозеф Акомади ба ӯ пас дод. шодию нисори мухлисони дастаи равшан ҳадду канор надорад. акун лозим нест ҳар гуна чизҳоро ҷониби бозигарон партофтан. ин аз рӯи одобу ахлоқи мухлисӣ аст. ин даста дар дақиқаи 72 рақобат ҳисобро кушод. биёед таваҷҷӯҳ мекунем. бисёр мавқеи хуб гирифт Холмурод Назаров ва бо сар тӯбро ба даруни дарвоза равон кард. бозигарони Артиш дар ҷаримагоҳ капитани дастаи равшанро озод монда. хеле оли. ҳоло зарба зад Холмурод Назаров ва ҳисоб кушода шуд 1-0. Айдан Окран дар маркази майдон. Қиёмиддинов. идомаи ҳамлаи дастаи равшан. зарбаи ӯ ва бисёр хавфнок буд. партоба канори рост. инҷо Товин Маладустов аст. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи равшанро мебинем. партоби заминӣ ӯ фурсат барои дастаи равшан. Муҳаммад Шариф Саидхоҷа дар ҷаримагоҳ пайдо шуд ва зарбаро иҷро кард. фаҳмитар садои штакидовар аз поёни рақобати дастаҳои мазкур дарак медиҳад. ҳисоб 1-0. равшан бо ҳисоби 1 нигоҳ дорад. акнун бозии оянда бо кӯтош аст. ман фикр мекунам барои рафтан ба зимои тиюм аст. ин бозӣ метавонад сабабгори асосӣ бошад.